бо арз салом бинандагони азиз, барномаи 7 рӯзи варзиш бо фарогирии сюжету гузоришҳои варзишӣ манзури шумо мегардад. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе маросими пешвозгирии варзишгарони тоҷик Акмалиддин Каримов, Хушқадам Хусраву ва Табризшоҳ Парпишоев бо шукӯҳу шаҳомати хоса сурат гирифта, ҷоизадорони мусобиқаи ҷаҳонии самбо аз тарафи кумитаҳои дахлдори соҳаи варзиш, дӯстон, пайвандон ва дӯстдорони варзиш самимона истиқбол гирифта шуданд. Гуфтан ба маврид аст ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо дар шаҳри Тошкан ҷумҳурии Тоҷикистонро 12 варзишгар намояндагӣ карданд. Варзишгарони тоҷик тавонистанд соҳиби 3 медал, 1 тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ гарданд. Гузориш дар ин раванд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе бо як шукӯҳу шаҳомати баланд маросими пешвозгирии варзишгарони тоҷик сурат гирифт. Варзишгарон аз тарафи кумитаҳои дахдоли соҳаи варзиш, дӯстон, хешу-табор ва дӯстдорони варзиш самимона истиқбол гирифта шуданд. Варзишгарон ва сармураббиён ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ёрӣ ва дастгирӣ дар соҳаи варзиш ва тарафдории онҳое ки дар тайёр кардани тими мунтахаб барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо иштирок намуданд, изҳори миннатдорӣ баён намуданд. масъулин дар навбати худ варзишгаронро ба натиҷаҳои баланди варзишӣ табрик гуфта, таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирии варзишгарон нимо тамоми кӯшишро ба харҷ хоҳад дод, то варзишгарон минбаъд низ Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоянд. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо дар ҷумҳурии Ӯзбекистон Тоҷикистонро 12 варзишгар намояндагӣ намуд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонist соҳиби 3 медал, 1 тилло, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ гардад. Акмалиддин Каримов барандаи 4 медали нуқраи мусобиқоти ҷаҳонии самбо дар вазни то 58 килограмм пас аз 3 пирӯзӣ бар варзишгарони давлатҳои Тринидад Тобаго, Марокаш ва Қазоқистон ба даври ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон роҳ ёфт. Акмалиддин дар марҳилаи ниҳоӣ бар ҳарифи ашадии русаш Саян Хиртек пирӯз шуда, медали тиллоро ба гардан овехт. ҳамин тавр Акмалиддин Каримов орзуи 20-солаи варзиши худро ҷомаи амал пӯшонд. паҳлавони дигари тоҷик, собиқ қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо Хушқадам Хусравов дар вазни то 64 килограмм то ба марҳилаи ниҳоӣ баромадан бар рақибонаш аз Қирғизистон, Амрико, Италия ва Русия пирӯз шуд. дар вохӯрии ниҳоӣ аз рақиби қазоқаш Раҳат Ҷаниниет шикаст хӯрда барандаи медали нуқраи мусобиқа гардид. Табризшоҳ Парпишоев дар вазни то 79 килограмм аз намуди самбои муҳорибавӣ ду рақиби худро аз Марокаш ва Ӯзбекистон шикаст дода, ба даври ниманиҳоӣ баромад. дар даври нимниҳоӣ Табризшоҳ аз Асланбек Кодзаев шикаст хӯрда, барандаи медали биринҷӣ шуд. 12 сол ман дар чемпионатҳои ҷаҳон иштирок кардам. ба ҳамагон маълум аст ки ман аввалин бор дар чемпионати ҷаҳон дар миёни наврасон ки соли 2008 гузашта буд дар ҷумҳурии Ӯзбекистон қаҳрамони ҷаҳон шудам ва ман маротибаи панҷум буд ки дар ин чемпионати ҷаҳон байни калонсолон ба вохӯрии финалӣ роҳ ёфтам ки дар ин чемпионати ҷаҳон беҳтарин варзишгарои дунё ҷамъ омада буданд ва хушбахтона 3 ғалаба ба даст овардам ва дар вохӯрии финалӣ бо паҳлавони қаҳрамони ҷаҳон, паҳлавони пурқуввати рус Саян Хиртек ховозмоӣ кардам ва хушбахтона дар ин чемпионати ҷаҳон сазовори медали тилло гаштам ва парчами Тоҷикистони азизи худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштам. вақте ки ман вохӯрии ниманиҳоӣ ба варзишгари рус, яъне мизбони ҳамин намуд ки буд, ман ӯро бо тарафи 8-0 мағлуб намудам ва ба охири ниҳоӣ баромадам. ман аз худам яъне камтар боварӣ сахт доштам ки ман дуюмбора қаҳрамони ҷаҳон мешавам. хаяко ҳамин боварӣ ва ҳамин чӣ ман буд ки мара яъне настройкаи худамро карда натавонистаму ва дар охири ниҳоӣ бохтам. ин хатоиро ман кӯшиш мекунам ки дар мусобиқаҳои оянда ин хатоиро ислоҳ намоям. ин қаҳрамони ҷаҳон ҷои сеюмро ишғол намудем ва мехостем ки парчами Тоҷикистони азизамро баландро бардорем, вале мутаассифона ҷои сеюм гирифтем. соли оянда ҳаракат мекунем ба қуллаҳои баландтар расем. он ҷавонмардоне ки ҳисси баланди миллӣ доранд, ватанро дӯст медоранд, миллатро дӯст медоранд, ашки шодӣ рехта истодаанд ва ман ин ашки шодиро аз заҳматҳои шабонарӯзи пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ки имрӯз тамоми шароитро баҳри он равона сохтааст ки мо варзишгарон аз инҳо истифода барем ва миллату давлати хешро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. вақте ки парчам дар зинаи аввал афрохта мешаваду мусиқаи суруди миллии мо танинандоз мешаваду овоз мебарад, тамоми мардуми ӯ толор чанд ҳазордан ба по мехизанд аз ҳурмати эҳтироми парчам ва суруди миллӣ. ба хотири чӣ? ба хотири ман ҳамин паҳлавонон. аз ин ифтихори баландтар мешавад. зинда бошад Тоҷикистон, варзишгарон ба пеш.
ёдовар бояд шуд ки ҷумҳурии тоҷикистон дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар миёни 50 давлати иштирокчӣ аз ҳисоби дастави мақоми сеюмро ишғол кард. Пас аз суҳбат бо намояндагони васоити ахбори омма, варзишгарон дар як фазои иҳотанамудаи дӯстону наздикон роҳи хонаашон гардиданд. мо ҳам бо хурсандӣ аз ин дастовардҳои варзишгарон ва бо умедворӣ аз дастовардҳои навбанавашон дар рақобатҳои байналмилалӣ барору комёбӣ хоҳонем. дар шаҳри душанбе бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаи шаҳрӣ оид ба теквондо ВТФ миёни наврасон ва ҷавонон дар сатҳи баланд баргузор гардид. мусобиқаи мазкур дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теквондо доир гардид. баъд аз қувваозмоии ҷавонон дар рӯзи охири мусобиқа теквондочиёни наврас барои ҷойҳои ифтихорӣ миёни ҳам мубориза бурданд. теквондо ВТФ яке аз риштаҳои маъмули варзиши олимпӣ ба ҳисоб рафта дар ҷумҳурии тоҷикистон дӯстдорони зиёд дорад. насли наврас пайваста талош мекунанд то дар ин ришта ҳунару маҳорати худро сайқал дода парчамбардорони давлати худ бошанд. дар охир ба ғолибон аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ва федератсияи теквондо ВТФи тоҷикистон медалу ифтихорномаҳо супорида шуданд. дар шаҳри Абузабии Аморати Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон оид ба ҷиу-ҷитсу миёни наврасону ҷавонон баргузор шуд ки дар он варзишгарони тоҷик 6 медал ба даст оварданд. дар чемпионат ки аз рӯи 3 сину сол наврасони то 16 сола, ҷавонони то 18 сола ва то 21 сола ҳамчунин миёни варзишгарони имконияташон маҳдуд сурат гирифт. 1263 варзишгар аз 61 давлат ширкат карданд. аз ҷумла дастаи мунтахаби ҷиу-ҷитсуи тоҷикистон дар ҳайати 16 варзишгар дар ин мусобиқа ширкат карда 6 медал, 1 тилло, 2 нуқра, 3 биринҷӣ ба даст овард. шарҳи бештар дар сюжаи таҳия гардида. чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини бразилӣ ҷиу-ҷитсу миёни наврасон, ҷавонон ва бузургсолон дар шаҳри Абудаби Аморати Муттаҳидаи Араб бо иштироки 61 давлати дунё баргузор гардид. дастаи мунтахаби ҷиу-ҷитсуи кишвар дар ҳайати 16 варзишгар ва 2 мураббӣ зери роҳбарии Алиҷон Давлатов ширкат варзид. дар натиҷа ба варзишгарони тоҷик муяссар шуд то сазовори медалҳои тилло, нуқра ва биринҷии сабқати ҷаҳонӣ гарданд. варзишгарон хеле омодагӣ хуб дида буданд. пеш аз ин чемпионати ҷаҳон варзишгарон дар турнири байналмилалӣ доир карда буд ва инчунин чемпионати Осиё доир карда буд ва чанд чемпионатҳои марҳилавӣ ва ҷумҳуравӣ иштирок намуданд. таҷрибаи пурқувват доштанд ва назар ба солҳои гузашта, назар ба дигар таҷрибаҳои хеле баланд шуда истода ва мустаҳкам шуда ва хеле натиҷаҳои ин ҳам гӯем назар ба дигар солҳо хубтар ва пешравӣ шуда истодааст. варзишгари умедбахш Мансур Сабуровро мухлисон ба хубӣ мешиносанд, чунки ӯ барои аввалин бор дар таърихи Федератсияи ғайрикасбии Унифайт миёни кӯдакон медали тиллоро соҳиб шуда буд. чун ба риштаи гӯштини бразилӣ гузашт, зери роҳбарии Алиҷон Давлатов ба як қатор муваффақиятҳо ноил гардид. ман дар чемпионати ҷаҳони расмӣ сазовори ҷои сеюм гаштам. ман се рақиб доштам. якум рақиб ман аз давлати Аморати Муттаҳидаи Араб буд. ман ӯро бо 2 балл мағлуб кардам. дуюм рақиб ман нам аз Аморати Муттаҳидаи Араб буд. ӯ маро мағлуб кард ва сеюм рақиб ман аз давлати Қазоқистон буд ки ман ӯро мағлуб кардам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. ба ғайр аз чемпионати ҷаҳони расмӣ ман дар чемпионати ҷаҳони байни клубҳоям иштирок кардам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. якум рақиб ман аз давлати Аморати Муттаҳидаи Араб буд ки ӯро бо 4 балл мағлуб кардам. дуюм рақиб ман аз давлати Сирия буд ки ӯро ҳам ман бо 5 балл мағлуб кардам ва сеюм рақиб ман аз давлати Қазоқистон буд ки ӯ маро мағлуб кард ва сазовори ҷои дуюм гаштам. ҳамчунин чемпионати ҷаҳон ба Аҳмад Норимонов, Амирҷони Нуруддин, Суннатулло Набиев, Фотимахон Гадоева, Абдуманнон Раҳимов дар вазнҳои хеш бо барор сурат гирифт. хушбахтона дар шаҳри Абудаби Амороти Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон байни клубҳо ва академия баргузор гардид ки ман дар онҷо дар вазни 34 килограмм иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гардидам. дар онҷо 14 ҳариф дошта, аз байни онҳо 2 ҳарифаш аз ман буд ки ҳардуи онҳо араб буд. яктояшро дар муддати 1 дақиқа ба левои даст карда мағлуб намудам ва дигарашро бошад дар муддати 2.5 дақиқа боз ҳам ба левои даст намуда ҳардуяшро мағлуб намудам. баъд дар полфинал аз қазоқ мағлуб шудам.
بعد سزاوار جای سوم گردیدم. چمپیونات جهان با دیگر ورزشکاری امیدبخشی تاجیک محمد صالح براتوف تا دیر باز از خاطرش زدوده نخواهد شد، زیرا او از سبقت با نفوذ با صاحب شدن عنوان قهرمان جهان به وطن برگشت. نامبرده از آن خوشحال است که این غالبیت را در 30 سالگی جشن استقلالیت دولتی زیر صدای سرود ملی به دست آورد. 3 حریف داشتم، یک تا عرب و یک تا روسیه و یک تا دیگه هم از امریکا بود. من هر سه اونها رو مغلوب کرده جای اول رو سزاوار شدم. مربی من دولت والیجان و طلبوف بهروز می باشد. من در آینده هم میخواهم باز سزاواری جای اول گردم و پرچم تاجیکستان رو بلند بردارم. بازگشت چمپیون جهان را خوانندگان و آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 113 ناحیه سینای پایتخت با صمیمیت خاصه استقبال گرفتند. آنها افتخار از آن داشتند که با کامیابی عالمشمول این خواننده بار دیگر اعتبار دولت در عرصه جهانی برداشته شد و خوانندگان به خوبی درک کردند که ورزش یکی از عامل‌های معرفی سازی دولت و ملت محسوب می‌یابد. در وضعیت تنتنوی به محمد صالح براتوف از جانب ماموریت تعلیمگاه افتخارنامه تقدیم کرده شد. دسته منتخب فوتبال تاجیکستان در بازی دوستانه از تیم ملی قزاقستان با حساب 0-1 شکست خورد. این در ورزشگاه آستانه آرینای شهر نورسلطان برگزار شد. بازی با هجوم طرف‌ها گذشت. هرچند توپ بیشتر در اختیار فوتبالبازان تاجیک بود، لحظه‌های خوبی گلزنی خیلی کم به چشم رسید. گل یگانه رو نیم حمایتگر بختیار زین‌الدینوف، لگنر 23 ساله میزبانان که فعلا در باشگاه سیسکای مسکو بازی میکند، در نیمه اول دیدار در دقیقه 12 زد. او از اشتباه دروازه‌بان منتخب تاجیکستان شاهرخ قرغیزبویف استفاده کرد و توپ را از داخل جریمه‌گاه به هدف رساند. این بازی را حکمان از بلاروس با رهبری امین کورکخیلی داوری کردند. در شهر بوستان مسابقه حربی ورزشی شفق دایر گردید. این چورابینی با ابتکار کمیته شهری تشکیلات جمعیتی مددگاری مدافع شهر بوستان با مقصد جلب وسیع خوانندگان صنف‌های بالای مؤسسه‌های تعلیمی به ورزش و آماده نمودن آنها به صف ارتش ملی راه‌اندازی کرده شد. بخشیده به 30 سالگی تشکیلیابی تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع جمهوری تاجیکستان با مقصد جلب جوانان به ورزش و آماده نمودن آنها به صف قواهای مسلح کشور در لیسه رقم 1 شهر بوستان مسابقه حرب ورزشی شفق برگزار شد. شورابینی حرب ورزشی مذکور با تشبث کمیته شهری تشکیلات جمعیتی مددگار مدافع بوستان در یکجایی با شعبه معارف و بخش کار با جوانان و ورزش این شهر راه‌اندازی شد. در این مسابقه حرب ورزشی نزدیک 100 نفر خوانندگان صنف‌های بالایی، گیمنازی‌های رقم 1 و 2، لیسه رقم 1، مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم‌های 3، 4 و 10 اشتراک نمودند. هدف از گذراندن این خط شورابینی‌ها مقصدی تشکیل جمعیت مددگار مدافع برای جلب نمودن جوانان به صف قوای مسلح و تیار نمودن آنها برای وطن دوستی، وطن پروری و رفتن به وطن خود صادقانه خدمت کنند. مقصد ما چنین است که برای همین خط شورابینی‌ها بسیارتر گذرانیم که جوانان آب و تاب یابند و تیار شوند برای خدمت مادر وطن. شورابینی ورزشی شفق از روی نمودهای با قسم‌ها جدا و جابجاکنی اتومات کلاشنیکوف، پرتافتن نورنجک، سنگبرداری، پوشیدن نقاب ضد گازی و جهیدن به درازی جریان گرفته در آن همه اشتراکچیان با شوق و رغبت زیاد هنرنمایی کردند. من خیلی خوشحالم که در امروز در مکتب ما مسابقه حربی ورزشی می‌گذرد. من در نمود جهیدن از جای به مسافت 3 متر اشتراک کردم و میخوام که در آینده چنین مسابقه ها خیلی زیاد شود و ما در آن اشتراک کرده خود را هنرنمایی خود را نشان دهیم و من وعده میدم که در آینده بعد ختم مکتب به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان رفته به وطن صادقانه خدمت میکنم. برگزاری چنین چهاربینی‌های حربی ورزشی برای بلند برداشتن ملکه مهارت جوانان، آماده شوی آنها به صف قواهای مسلح کشور و بیدار نمودن حس وطن دوستی آنها مساعدت میکنند. جوانانی که در چنین مسابقه‌های حربی ورزشی اشتراک می‌نمایند، ملکه مهارت حربی ورزشیشان بلند می‌گردد. غالبان جایزه‌داران این چهاربینی حربی ورزشی با مدال و افتخارنامه و تحفه‌های تأسیس نموده تشکیل کننده‌های مسابقه سرفراز گردانیده شدند.
юсуф абдусаломов сармураббии дастаи мунтахаби гӯштини тарзи озоди руминия гардид. шаҳрномаи мураббӣ бо дастаи мунтахаби ин кишвар 8 сол аст. омадааст дар иттилоия. аз соли 2013 инҷониб мутахассис бо дастаи миллии лаҳистон кор карда бо он 2 даври олимпиро гузаронд. дар ин муддат варзишгарони лаҳистон дар чемпионатҳои ҷаҳон ва аврупо 27 медал ба даст оварда дар бозиҳои олимпӣ иштирок карданд. юсуф абдусаломов аз соли 2002 дар ҳайати дастаи миллии тоҷикистон дар мусобиқаҳо иштирок мекард. ӯ дар ҳайати тоҷикистон 3 маротиба дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда, соли 2002 барандаи медали нуқраи бозиҳои осиё гардид. соли 2003 дар чемпионати осиё чемпион шуд. соли 2004 дар бозиҳои олимпӣ дар Афина ширкат кард, аммо дар он ҷо ҷои нуҳумро ишғол кард. соли 2007 медали нуқраи чемпионати ҷаҳон ва медали биринҷии чемпионати осиёро ба даст овард. соли 2008 дар бозиҳои олимпии Пекин дар вазни то 84 кг медали нуқра ба даст овард. соли 2012 барандаи медали биринҷии чемпионати осиё шуд, вале дар олимпиадаи Лондон танҳо мақоми 15-ро касб кард. имрӯзҳо унифайти ғайри касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ба худ дилбохтагони зиёд дорад. аксари варзишгарони ин намуд наврасону ҷавонон мебошанд. раиси федератсияи ғайри касбии унифайт Баҳриддин Сироҷов бештар ба тарбияи варзишгарони наврас машғул аст, зеро ба ин намуди варзиш аз хурдӣ аъзо шудан, омӯзиш гирифтан қулай аст. шарҳи ҳамкорони мо мавзӯъро пурра мекунад. имрӯзҳо варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим дар мадди назари ҳамагон қарор дорад. аксари наврасону ҷавонон дар баробари донишомӯзӣ ба намудҳои мухталифи варзиш машғул мешаванду бадани худро обутоб дода тарзи ҳаёти солимро пешаи худ менамоянд. федератсияи ғайрикасбии унифайт барои наврасони варзишдӯст шароити созгорро фароҳам овардааст, то онҳо ба варзиш машғул шуда роҳану ҷисман солим бошанд. раиси федератсияи мазкур Баҳриддин Сироҷов ба наврасон маҳорати варзишгариро меомӯзонад. гуфтан ҷоиз аст, ки федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурии Тоҷикистон асосан соли 2012 таъсис ёфтааст, лекин варзишгарони тоҷик ҳанӯз аз соли 2009 ба ин намуди варзиш майлу рағбат доштанду дар сабқатҳои бурунмарзии Тоҷикистонро намояндагӣ мекарданд. пойгоҳи асосии федератсия дар пойтахти кишвар ҷойгир аст. яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи ғайрикасбии унифайт тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда, ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. дар Тоҷикистон рушди равнақи унифайт бисёр дар сатҳи я зарурӣ ба роҳ монда шудааст. аллакай мо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо аллакай ин намудро кушодем ва то ки насли навраса ба ин намуд ҷалб созем. ин намуди мо як намуди зебое ҳаст, ки ҳам намуди гӯштингирӣ дорад, ҳам намуди омехта дорад, ҳам метавонад ки ҳар як варзишгаре ки аз намуди унифайт бархурдор шавад ва дар ин намуд тамрин кунад, метавонад дар дилхо намудҳои дигар, ҳам намуди бокс, ҳам намуди карате, ҳам намуди омехта метавонад ки баромад кунад. ман фикр мекунам ки ҳамин буд ки ин дар тӯли 4 соли ман ҳамчун роҳбари ин федератсия фаъолият мекунам, дар бисёр ҷоҳо ман мебинам ки бисёр рушд карда истод. аллакай дар ҳамин шаҳри Душанбе гирем, аллакай зиёда аз 1000 варзишгар ба ин намуд тамрин карда истодааст. бояд қайд намуд, ки федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳое мебошад, ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишвар ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамин аст, ки имрӯз дар вилоятҳои Суғду Хатлон, ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе аз ин намуди варзиш кӯдакону наврасон ва ҷавонон машқварзӣ мекунанд. имрӯз дар кишвари мо ду шохаи унифайт, лайт ё худ гӯштингирӣ ва классикӣ маъмул аст. гуфтан лозим аст, ки варзишгарони навраси тоҷик охирин маротиба дар чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаи ғайрикасбии унифайт миёни наврасону ҷавонон, ки дар шаҳри Анапаи Федератсияи Россия аз 25 октябр то 6 ноябри соли равон баргузор гардид, иштирок карданд. гарчанде ки дар сабқати ҷаҳонӣ варзишгарони 24 давлат ширкат варзида бошанд ҳам, лекин наврасони тоҷик пеши худ мақсад гузоштанд то бо медалҳои ҷойҳои ифтихорӣ ба ватан баргарданд. ман 10 то медал дорам, 6 та ҷои якум, 2 та дуюм, 2 та сеюм. ман чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам.
бояд қайд намуд ки тамрини варзишгарони наврас дар машқгоҳ пайваста бо иштироки мураббӣ сурат мегирад. Мураббӣ кӯшиш мекунад ки усулҳои маъмул ва касби унифайтро ба шогирдон омӯзонад. акнун дар оянда дастпарварони федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳуриро чемпионати осиё сабқати ҷаҳонӣ миёни бузургсолон мунтазир аст. умед аст ки дар мусобиқаҳои оянда низ варзишгарони мо бо омодагӣ ҳамаҷониба иштирок намуда парчами кишварро боз ҳам парафшон менамоянд. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш аст. варзишу солимӣ ва тарбияи ҷисмониро шиор намуда худро солим нигоҳ доред. хайр, саломат бошед.